ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабарҳо аз телевизиони Душанбе манзури шумо мегардонем. Дар студия Ғунчагул Нурализода. мутаваҷҷеҳ ба сархати хабарҳо бошед. ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногун дар шаҳри Душанбе бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустаме Эмомалӣ. ҳамоиши илмӣ дар китобхонаи миллӣ, баррасии рушди матбуот дар замони соҳиби истиқлолӣ, ҷалби хатмкунандагони муассисаҳои таълимӣ ба интихоби касб, ташкили рӯзи дарҳои кушод дар Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ. 13 март дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дабири кулли созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъии Имангали Тасмагамбетовро ки бо сафари корӣ ба Душанбе ташриф оварданд ба ҳузур пазируфтанд. Дар оғози суҳбат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Имангали Тасмагамбетовро ба муносибати дабири кулли созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъӣ таъин шуданаш самимона табрик гуфта ба ӯ дар корҳояш комёбӣ орзу намуданд. Дар идомаи суҳбат ҷонибҳо вазифаҳои имрӯзаи созмонро баррасӣ карда баъзе масъалаҳои мубрами рӯзномаи минтақавию байналмилалиро муҳокима намуданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зарурати таҳкими ҳамёриро дар самти сиёсӣ, тавсеяи фаъолияти байналмилалии созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъӣ, баланд бардоштани самаранокии ҳамкории ҳарбӣ техникӣ ва низомию иқтисодиро махсус таъкид карданд. ҳамчунин аҳамияти пурзур намудани кори ҳамаҷониба ҷиҳати муқовимат ба хатарҳо ва таҳдидҳо ба амният аз ҷумла терроризм, ифротгароӣ, зуҳуроти тунгароӣ, қочоқи маводи мухаддир, киберҷинояткорӣ ва ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ таъкид гардид. ҷонибҳо таҳкими минбаъдаи тавонмандии созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъиро ҷиҳати мубориза алайҳи хатару таҳдидҳои мавҷуда муҳим арзёбӣ карданд. зимни суҳбат доир ба вазъи Афғонистон ва дигар масъалаҳои мубрами рӯзномаи байналмилалӣ ва минтақавӣ табодули афкор сурат гирифт. 13 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Шоҳмансури пойтахт бинои раёсати дастгоҳи марказии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро ифтитоҳ карданд. 13 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Шоҳмансури пойтахт бинои раёсати дастгоҳи марказии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро ифтитоҳ карданд. Ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки бинои раёсати дастгоҳи марказии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳуҷраҳои корӣ, осорхона, маҷлисгоҳи замонавӣ ва дигар инфраструктури соҳавӣ иборат буда барои кормандони ин ниҳоди қудратии мамлакат шароити мусоиди фаъолият муҳайё гардидааст. маҷлисгоҳи бинои раёсат 70 ҷойи нишаст дошта бо нишастгоҳҳои замонавӣ ҷиҳозонда шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шароити бинои навбунёди раёсати дастгоҳи марказии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон шинос шуда ба сифати корҳои анҷомёфта ва фароҳам овардани шароити муносиби корӣ изҳори қаноатмандӣ намуда кормандонро барои хизмати софдилона ба нафъи давлату миллат ва таъмини амнияти шаҳрвандон ҳидоят намуданд. 13 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Фирдавсии пойтахт муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатии Мактаби ҷаҳонро дар вазъияти тантанавӣ ба истифода доданд. муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатии Мактаби ҷаҳон дар якҷоягӣ бо Кӯдакистон барои 560 нафар пешбинӣ гардида бо системаи гармидиҳӣ пайваст мебошад. 13 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Фирдавсии пойтахт муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатии Мактаби ҷаҳон Global Schoolро дар вазъияти тантанавӣ ба истифода доданд. муассисаи нави таълимӣ бо ҷонибдорӣ аз сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади амалӣ намудани иқдомот дар самти рушд
رشد ساحه معارف خواسته بلند برداشتن سطح دانش آموزی نسل نورس از جانب رهبریت جمعیت دارای مسئولیت محدود گلوبال لیزینگ تأسیس داده شده است. مکتب زمانوی در دوره آمادگی ها به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد گردیده از 5 آشیانه عبارت می باشد و در مساحت بیش از 27 یک زمین جایگیر شده است. بینای تعلیمی در اساس معیارهای بین المللی با تمام شرایط معاصر تامین کرده شده است و دارای 28 صنفخانه مجهز تعلیمی فنی از جمله فیزیک، خیمیا، بیولوژی، تکنولوژی انفرماسیونی، 6 حجره کاری، تالار فرهنگی با 80 جای نشست، آشخانه برای 110 نفر در یک بست، کتابخانه با ادبیات گوناگون و تالار خوانش، تالار ورزش و میدانچه ورزشی تابستانه می باشد. همچنین در نزد مکتب نو مؤسسه تا مکتبی با تمام شرایط ضروری برای 60 نفر تأسیس داده شده است. کودکستان در آشیانه یکم انشاءات جایگیر بوده دارای 6 صنفخانه برهوای مشغولیت گذرانی و حجره های خواب و استراحت برای دستوریکان می باشد. در صنفخانه های مشغولیت گذرانی با مقصد تشکل و انکشاف کودکان و تربیت آنها در روحیه وطن دوستی و خویشتن شناسی امکانات مساعد موجود است. مؤسسه تحصیلات عمومی غیر دولتی مکتب جهان در یکجایگی با کودکستان برای 560 نفر پیش بینی گردیده با سیستم گرمیدهی پیوست می باشد. با تأسیس و به فعالیت آغاز کردن مؤسسه نوی تعلیمی در پایتخت مملکت بیش از 70 نفر از جمله 23 متخصص به حیث آموزگار و مربی با جای کار و معاش خواب تامین گردیدند. روند تعلیم در این بارگاه معرفت با زبانهای خارجی از جمله روسی و انگلیسی در اساس برنامه‌های دولتی تعلیمی ساحوی و به طریق شهرناموی براه مانده شده است. خوانندگان با مؤسسه تعلیمی با راه صحبت قبول کرده می شوند. مکتبی که به ما تقدیم کرده شده است از سیمفونی‌های خیلی کلان، زیبا و وسیع عبارت است. این هم باشد با شرافت پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می باشد که در سیاست خود تعلیم و تربیه، علم و معرفت را در جای اول میگذارند. جناب عالی در برآمدهایشان دائما تاکید میکنند که خوانندگان ما، جوانان حاضر زمان باید زبانهای خارجی را آموزند، از جمله زبان روسی، زبان انگلیسی. سیاست خیرتمندانه جناب عالی را دستگیری کرده از طرف خود کوشش میکنیم که درس‌هایمان را با استفاده اصول‌های فعال تعلیم گذرانیم تا اینکه درس‌ها باز هم شوق‌آورتر گذرند، باز هم خوبتر گذرند، بهتر گذرند. نوابسته از آن که تعلیم در مکتب ما به زبان روسی میگذرد، زبان دولتی، زبان مادری، زبان تاجیکی شاعرانه، زبان ادبی مادری باید در جای اول باشد و برای این ما همه شرایط ها داریم. در مؤسسه نوتأسیس تعلیمی با آموزش فنهای دقیق توجه زیاد روانه گردیده، صنفخانه‌های فنی در دایره تطبیق هدفهای 20 ساله آموزش و رشد فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف سالهای 2020-2040 با تمام لوازمات و عیانیت‌های تعلیمی مجهز کرده شدند. در مکتب نوتأسیس در ناحیه فردوسی شهر دوشنبه همزمان کودکان مؤسسه تا مکتبی و ابتدایی به محفل‌های گوناگون از جمله نمودهای گوناگون ورزش، خореография و رقص موزون جلب می‌گردند. Частное образовательное учреждение Мактаби Джахон – это школа полного дня, которая осуществляет свою деятельность в сфере общего образования и дошкольного образования. Основная цель нашего учреждения – это воспитание гармонично развитых, высококультурных, достойных граждан нашей страны. Благодаря политике нашей страны и уважаемого президента Эмомали Рахмона у детей появилась возможность обучаться в современной, развитой, комфортной школе. В этой школе детям предоставлена возможность изучать естественно-научные и гуманитарные дисциплины. Кроме этого, они занимаются шахматами, хореографией, спортом активно. И у них есть возможность выразить свои возможности и развить свой потенциал. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی از مؤسسه نوی تعلیمی اقدام رهبریت جمعیت دارای مسئولیت محدود گلوبال لیزینگ را باعث دستگیری ارزیابی نموده، خوانندگان و آموزگاران را به استفاده مقصدناک از امکانات مهیا گردیده راهنمایی کردند. تعلیم با صفت، تشکل شخصیت، آموزش دانش‌های معاصر به خوانندگان و تربیت آنها در روحیه وطن دوستی و خویشتن شناسی از هدف‌های اساسی در سمت تأسیس مؤسسه تحصیلات عمومی غیر دولتی مکتب جهان
جهان در شهر دوشنبه ارزیابی می شود. در صحن مؤسسه تعلیمی گل‌های گوناگون همیشه سبز و آرایشی شنانیده شده با مقصد استراحت و فراغت محصلین یک صحبت کردن نیز گذاشته شده است. مناداری خیش را به پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای چنین کتابخانه زمانوی به طرح زیبا بیان می‌نماییم. هزینه کتابخانه مکتبمان عبارت از کتاب‌های افسانوی و بچگانه، بدیع علمی و ژانرهای معاصر زمانوی میباشند. خوانندگان میتوانند با استفاده از امکانیت‌ها با آزمون‌های جمهوریوی آماده شوند. مناداری خود را با اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و با رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی برای چنین یک مکتب زمانوی بیان می‌نمایم. در مکتب تمام شرایط ضروری فراهم بوده. ما در جواب به این غمخواری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان کوشش می‌کنیم دانش‌های معاصر و زبان خارجی را از خود نماییم و با اشتراک فعالانه در آزمون المپیادهای سطح جمهوریوی و بین‌المللی تاجیکستان عزیز را معرفی نماییم. Мне очень интересно обучаться в нашей школе Global School. Мы изучаем государственные языки и иностранные языки. Наши преподаватели прилагают очень много усилий для нашего обучения. Администрация нашей школы предоставила нам много возможностей для освоения знаний. Мы очень благодарны нашему правительству и нашему президенту Эмомали Рахмону за все, что президент делает для нашего светлого будущего. در Global School برای ما خوانندگان جهت از خود کردن زبانهای خارجی و علمهای دقیق تمام شرایط موجود می باشد. من همچون خواننده این مکتب زمانوی منتداری خود را به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی برای چنین شرایط زمانوی بیان می نمایم. В этой школе учителя работают не по профессии, а по призванию. С помощью современного оборудования в наших классах учителя могут доступно, а главное, интересно объяснять нам школьный материал. Также в нашей школе проводят разного рода мероприятия, такие как КВН, веселые старты, соревнования по шахматам. Тем самым наши ученики всесторонне развиваются. И я хочу благодарность правительству Таджикистана за возможность обучаться в такой школе и получать образование для того, чтобы в будущем стать хорошим, успешным человеком. تأکید کردن به مورد است که در ناحیه فردوسی شهر دوشنبه حالا 48 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی از جمله 33 مؤسسه دولتی بودجتی و 15 عدد غیر بودجتی فعالیت داشته در دایره سیاست سازنده رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی به استقبال جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد و به استفاده دادن 6 مکتب نو در نظر است. 13 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ барои аз навсозии кӯчаи абдуллаҳад қаҳоров санги асос гузоштанд. дарозии роҳ 6,6 километрро ташкил намуда аз ду самт барои воситаҳои нақлиёт 8 хати ҳаракат сохта мешавад. дар қисматҳои алоҳидаи роҳ 2 хати алоҳидаи дигар барои нақлиёти ҷамъиятӣ пешбинӣ шудааст. 13 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ барои аз навсозии кӯчаи абдулаҳад қаҳоров санги асос гузоштанд. навсозии роҳ аз хиёбони саъди шерозӣ то даромадгоҳи ноҳияи рӯдакӣ дар асоси нақшаи генералии шаҳри душанбе сурат гирифта барои ҳаракати воситаҳои нақлиёт дучарха ва пиёдагардон мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ шароит фароҳам оварда мешавад. пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо хушҳолӣ аз иқдомҳои раиси шаҳри душанбе дар самти бунёди роҳу пул ва гузаргоҳҳои замонавӣ коргарону мутахассисонро барои иҷрои саривақтию босифати корҳо вазифадор намуданд. дарозии роҳ 6,6 километрро ташкил намуда аз ду самт барои воситаҳои нақлиёт 8 хати ҳаракат сохта мешавад. дар қисматҳои алоҳидаи роҳ 2 хати алоҳидаи дигар барои нақлиёти ҷамъиятӣ пешбинӣ шудааст. ҳамзамон 5 роҳи дусатҳа
мутобиқ ба талаботи ҷаҳонӣ сохта мешавад. роҳҳои дусатҳа дар буриши кӯчаи соҳилӣ бо ҷанубӣ бо сохтани пул дар болои дарёи Душанбе, дар буриши кӯчаи Абдурахмони Ҷомӣ бо кӯчаи Қаҳоров, дар буриши кӯчаи Абай бо Қаҳоров, дар буриши хиёбони Саъдӣ Шерозӣ бо Ҳофизи Шерозӣ ва гузаргоҳи дусатҳа бо пул дар буриши кӯчаи Ҳабибулло Назаров бо Шерализода сохта ба истифода дода мешавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи коргарону мутахассисонро ба иҷрои босифати корҳо ҷалб намуда супориш доданд, ки роҳ дар муҳлати 2.5 сол мутобиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ сохта ба истифода дода шавад. аз навсозии кӯчаи Қаҳоров аз хиёбони Саъдӣ Шерозӣ то сарҳади ноҳияи Рӯдакӣ оғоз гардид. дар ин радиф паҳноии кӯчаи мазкур аз 30 метр ба 60 метр васеъ карда мешавад бо 8 хати ҳаракат ва инчунин 2 хати ҳаракат барои нақлиёти ҷамъиятӣ пешбинӣ гардидааст. тамоми иншоотҳои коммуникатсионӣ, яъне ки хати барқ, алоқа, газ, гармӣ аз навсозӣ мегарданд ва инчунин дар лоиҳаи мазкур инчунин сохтмони 5 роҳи дусатҳа ба инобат гирифта шудааст ва ин роҳ яке аз роҳҳои беназир дар шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. тамом масъулаҳои сохтмоние ки дар сохтмони иншооти мазкур истифода бурда мешаванд ба ғайр аз битум ин масъулаҳои ширкатҳои ватанӣ ба ҳисоб мераванд. лоиҳа бо риояи тамоми стандартҳои маҳаллӣ ва байналмилалӣ ба таҳия гардидааст ва дар давоми 2.5 сол сари вақт ва бо сифат ба анҷом дода мешавад. бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва тинҷӯи оромии ватани маҳбуб иҷрои супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби шаҳрдорӣ ба ҳамин гуна бунёду ба истифода додани роҳҳои замонавӣ мусоидат мекунад, ки назир надорад. ҳамзамон дар ҳамин рӯз техникаю механизмҳо ва масолеҳи сохтмоние ки барои бунёди роҳи кӯчаи Қаҳоров истифода мегардад муаррифӣ карда шуд. қисми зиёди масолеҳи сохтмонии истифодашаванда аз ҷумла тахтасангҳои оҳану бетонӣ, қубур бо андозаҳои гуногун, асфалт дар шаҳри Душанбе истеҳсол карда мешавад. бунёди роҳи кӯчаи Қаҳоровро корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Авесто гурӯҳ анҷом медиҳад. техникаҳои навай маошҳомо хубай ба авқотҳои гарм сари либос таъминем раиси шаҳр миннатдорем. корхонамон нағз фаъолият дорад. 1 сол пеш аз ҷониби раиси шаҳр бинои нави замонавӣ, техникаҳои нав доданд. сохтмони кӯчаи Қаҳоров оғоз шид, мо саъми худро дар ободонии шаҳр мегузаронем. соли 2022 ба истифода додани маҷмӯаи истеҳсолии корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе барои босифату бо арзиши нисбатан паст дастрас шудани 39 номгӯи маҳсулот асосан барои роҳсозӣ ва бунёди роҳҳои ҷавобгӯ ба талаботи ҷаҳони муосир имконият фароҳам овард. корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз ки 13 сентябри соли 2022 аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷмӯаи коргоҳҳои истеҳсолӣ ба истифода дода шуд. дар корхона зиёда аз 39 номгӯи маҳсулотҳои ки дар сохтмони иншоотҳои роҳсозӣ истифода бурда мешавад истеҳсол мегардад ва ҳамаи маҳсулотҳое ки дар корхона истеҳсол карда мешавад бо сатҳу сифати баланд ва бо талаботҳои лоиҳавӣ истеҳсол карда дар иншоотҳо истифода бурда мешавад. аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз бо маблағгузории мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе корҳои сохтмонии кӯчаи Қаҳоров аз хиёбони Саъдӣ Шерозӣ то ҳудуди ноҳияи Рӯдакӣ оғоз гардиданд ва дарозии иншоот 6.4 километр дар бар гирифта дар доираи лоиҳа боз сохтмони роҳи дучарха, яъне дучархаронӣ ки бо дарозии 4.2 километр ва пиёдароҳ 12.2 километр ба инобат гирифта шуда ва дар доираи лоиҳа пурра татбиқ карда мешавад. дар корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз зиёда аз 60 адад техникаҳои роҳсозии сохтмонӣ фаъолият мекунад ки ин ҳам бошад соли 2022 аз ҷониби мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе 41 адад техникаҳои махсус ба корхона ворид гарданд ки дар
иншоотҳои роҳсозӣ истифода бурда шудааст ва ин барои баланд бардоштани сатҳу сифати корҳо мусоидат мекунад. хоб ба ғайр аз иқтидори техникии корхона дар назди корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз озмоишгоҳ фаъолият менамояд ки тамоми маҳсулотҳое ки дар иншоот ворид мешавад аввал аз санҷиш гузаронида шуда баъд барои истифодабарӣ дар иншоот иҷозат дода мешавад ки дар озмоишгоҳ 110 адад таҷҳизотҳои ки аз хориҷи кишвар ворид гарда шуда истеҳсоли ширкати Матести ҷумҳурии Италия мебошад пурра фаъолият менамояд. аз навсозии кӯчаи Абдулаҳад Қаҳоров бо сохти меъморӣ, имкониятҳои васеъи хизматрасонӣ ва зебогӣ дар Тоҷикистон дар доираи иқдомҳои шаҳрдорӣ ҷиҳати иҷрои супориши роҳбари давлат барои ба шаҳри пешрафта табдил додани пойтахти мамлакат амалӣ мешавад. Амалишавии чунин лоиҳа бо 5 роҳи дусатҳаву имкониятҳои васеъ барои ҳаракати нақлиёт, роҳи махсус барои нақлиёти ҷамъиятӣ, дучарха ва пиёдагардон дар шаҳри Душанбе бори аввал сурат мегирад. Сохтмони роҳ аз хиёбони Саъди Шерозӣ то даромадгоҳи ноҳияи Рӯдакӣ барои фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ гардонидани имконияти хизматрасонӣ дар соҳаи роҳу нақлиёт мусоидат мекунад. Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди роҳ, пул ва гузаргоҳҳои дусатҳаи замонавиро дар шаҳри Душанбе намунаи асосии амалишавии нақшаҳои ҳукумати мамлакат аз ҷониби шаҳрдорӣ ҷиҳати ба пуррагӣ раҳоӣ бахшидани Тоҷикистон аз бомбасти коммуникатсионӣ арзёбӣ карданд. ضمن معرفی نقشه‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه معلومات داده شد که بنیاد راه‌های چند کوچه و خیابان و گذرگاه‌های دو سطحه آغاز می‌گردد. ساختمان راه‌های دو سطحه کوچه قهاروف در برش خیابان نعمت قره‌بایوف، در برش کوچه ساحلی با از نوسازی پل بالای دریای دوشنبه، در برش کوچه قهاروف با خیابان حافظ شیرازی و در برش خیابان سعدی شیرازی با صدرالدین عینی با از نوسازی پل راه آهن آغاز می‌گردد. حالا آخران کارها برای اساسناکنی تکنیکی ادامه دارد. همزمان آینده بنیادی راه از کوچه قهاروف تا دروازه شرقی با درازی 11.2 کیلومتر 8 خط حرکت از دو سمت و یک راه دو سطحه، ساختمان راه از محله چارتوت تا محله چیرتک شهر وحدت با درازی نزدیک 40 کیلومتر با 6 خط حرکت از دو سمت، یک پل و 4 گذرگاه دو سطحه در نظر است. بهر تطبیق نقشه گنرالی شهر دوشنبه برای ساختمان و از نوسازی راه‌های اتومبیلگر در خیابان سعدی شیرازی 4 عدد راه دو سطحه و در کوچه قهاروف از خیابان سعدی شیرازی تا سرحد ناحیه رودکی 5 عدد ساختمان راه دو سطحه به نوبت گرفته شده است. راه‌های دو سطحه برای کم کردن سرباری واسطه‌های نقلیات و برای تامین بمانعیت حرکت همه نمود واسطه‌های نقلیات که از خیابان و کوچه‌های ذکر شده حرکت می‌کنند مساعدت می‌نماید. امروز در دایره اجرای سپارش‌های پیشوای معظم ملت هدف رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی با بنیاد راه و پل و گذرگاه‌های دو سطحه و سه سطحه روانه کرده شده است که خدمت‌رسانی راه و نقلیات را در پایتخت مملکت با طلبات جهانی مطابق می‌گرداند. اقدام و تشبس‌هایی که در سال‌های نزدیک عملی می‌شوند جهت به شهر پیشرفته تبدیل یافتن دوشنبه، افزون شدن زیبایی پایتخت مملکت، تأسیس جای‌های نوی کاری و بهترشوی سطح زندگی مردم و در همه سمت و ساحه‌ها از خدمت‌رسانی معاصر شهرداری بهره‌ور گردیدن ساکنان و مهمانان پایتخت مساعدت می‌کند. 13 март дар шаҳри Душанбе асосгузори сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бинои нави лицеи равияи табиию риёзии донишгоҳи миллии Тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Иттилоъ дода шуд ки иншооти мазкур дорои 47 синфхонаи замонавию барҳаво буда барои таълиму тарбияи хонандагон синфхонаҳо бо тамоми аёниятҳои дарсӣ муҷаҳҳаз гардонида шудаанд. 13 март дар шаҳри Душанбе асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бинои нави лицеи равияи табиию риёзии донишгоҳи миллии Тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Бинои нави замонавӣ аз 4 ошона иборат буда барои 1280 нафар хонанда пешбинӣ гардидааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо шароити фароҳам овардашуда шинос гардида барои баланд
قدم برداشتن سویه دانش و کاربری درست با خوانندگان و مسئولین مصلحت‌های مفید دادند. اطلاع داده شد که انشاءات مذکور دارای 47 سیمخانه زمانوی و برهوا بوده. برای تعلیم و تربیت خوانندگان سیمخانه‌ها با تمام اعیانیت‌های درسی مجهز گردانیده شدند. اینچنین در لیسه 10 سیمخانه علایده فنی برای آموزش شیمی، فیزیک، بیولوژی، متماتیک و گیومتریا تشکیل گردیده برای گزاراندن تجربه و آزمایش‌ها امکانیت‌های مساعد فراهم آورده شده است. در این برابر درس آمادگی دفاع حربی نیز در سیمخانه علایده مجهز گزارانیده می‌شود. مورد استفاده قرار دادن بینای تعلیمی لیسه رویه طبیعی ریاضی امروز تحفه ارزشمند از جانب اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به اهل معارف است جهت رشد فنهای طبیعت شناسی و دقیق و ریاضی و با استفاده از فرصت مناسب از نام کلکتیو استادان و کارمندان لیسه دانشگاه ملی تاجیکستان میnnatdاری خویش را به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میرسانیم جهت تقدیم چنین یک بینای نو زمانوی. به خاطر صاحب هنر نمودن تعلیم گیرندگان در داخل بینای نو 3 سیمخانه علایده آموزش کسب و هنر برای پسران و دختران تشکیل گردیده. در اینجا آنها ملکه کندکاری، دوخت سر و لباس و آماده‌کنی هر گونه طعام را از بر می‌نمایند. همچنین بینای نو دارای حجره علایده طبی با تمام دستگاه‌های ضروری کاری میباشد. طور ضمنی بازدید معلوم گردید در انشاءات مذکور برای کتابخانه خوانندگان شرایط مساعد فراهم آورده شده است. از جمله در داخل بنا کتابخانه علایده الکترونیکی با خط بلند صورت اینترنت پیوسته است بنیاد یافته. همچنین کتابخانه علایده عنعنوی با مخزن بوی کتاب‌های فنی و بدیعی و تالار برهوای خوانش تشکیل گردیده است. چون این شرایط امکانیت می‌دهد که طالب علمان در برابر درس آموختن همچنین با آزمون‌های گوناگون جمهوریوی که برای رشد کتابداری و کتابخانه روانه گردند آمادگی همه‌جانبه بینند. من در آزمون جمهوریوی فروغ سپیدانای کتاب است از روی نامیناسیون یکم یعنی کلاسیک اشتراک نموده سزاوار جای معین گردیده ام. این غمخوری و توجه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان ما را وادار می سازد که دانش خود را باز هم صیقل داده متخصص ورزیده ساحه خود گردیم. میnnatdاری صمیمی خود و کل خوانندگان کشور را به پرزیدنت مملکت بیان می‌سازم. بینای نو همچنین دارای آشخانه با 216 جای بوده. تالار مجلسی آن نیز با صنعت بلند و شرایط و امکانات‌های معاصر بنیاد گردیده است. این تالار دارای 330 جای نشست بوده برای گزاراندن همایش و چهاربینی‌های فرهنگی مساعد میباشد. ضمن بازدید به سرور دولت اطلاع دادند که به خاطر رشد نمودهای گوناگون ورزش در لیسه تالار علایده ورزشی بنیاد یافته، آن برای نوع‌های گوناگون ورزش همچون والیبال و بسکتبال و فوتبال پیش بینی کرده است. همچنین در نزد بنا 2 میدان علایده دیگر فوتبال و والیبال بنیاد گردیده است که برای گزاراندن تمرین‌های گوناگون مساعد میباشد. بنای نو لیسه رویه طبیعی و ریاضی دانشگاه ملی تاجیکستان با پیگیری از سیاست بنیادکارانه سرور دولت محترم امامعلی رحمان از جانب صاحبکار وطنی عبدالخلیل غلاموف بنیاد گردیده. این اقدام صاحبکار مشکلات مؤسسه را در سمت فراهم آوردن شرایط معاصر تعلیمی به پرگی حل نمود. با پیگیری از سیاست بنیادکارانه پیشوای معظم ملت و دستگیری‌های دائمی رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی امروز با ما میسر گردید که باز یک درگاه علم و معرفت را با استفاده دهیم. قید کردن به مورد است که مؤسسه مذکور برای علم‌های رویه طبیعی و ریاضی جهت عملی گردانیدن 20 ساله آموزش علم‌های دقیق روانه کرده شده است. برای من همچون صاحبکار باعث افتخار است که در بنیاد این مؤسسه زمانوی که با تمام تجهیزات‌های معاصر تعلیمی مجهز گردانیده شده است سهم گذاشتم. ما چنین اقدام‌ها را در جواب و دستگیری‌های سرور دولت محترم امامعلی رحمان ادامه خواهیم داد و هر یک فرد وطندوست مسئول و وظیفه‌دار است که در آبادانی تاجیکستان صاحب استقلال سهمگزار باشد. بنیاد بینای نو لیسه رویه طبیعی و ریاضی از جمله تدبیرها وابسته به تطبیق 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف محسوب گردیده. با این وسیله در لیسه برای ازبرکنی همه‌جانبه علم‌های طبیعی و ریاضی امکانات‌های مساعد فراهم آورده شده است. باید قید کرد که انشاءات با صنعت بلند بنیاد گردیده دارای راهروهای برهوا و آرایشات زیبا و معاصر میباشد. تامین گرمی در بنا طریق دیگخانه علایده راه‌اندازی گردیده است. نمای بیرونه انشاءات با صنعت بلند معماری آرا یافته،
таълимгоҳ низ хеле зебост. бахусус дар гирду атрофи таълимгоҳ дарахтони ороишӣ ва гулу буттаҳои рангоранг шинонида шуда, сани ҳавлии он чароғон карда шудааст. корҳои сохтмонӣ бо истифода аз масолаи баландсифат ва сангҳои ороишӣ рангоранг сомон дода шудааст ки ин имконият медиҳад литсеи солиёни зиёд ба толибилмон хизмат намояд. зимни боздид президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода иқдоми соҳибкорро намунаи ибрат ва қобили дастгирӣ арзёбӣ намуданд. роҳбарият ва омӯзгорони литсеи вазифадор шуданд ки шароити мазкурро хубу ҳамаҷониба истифода бурда барои соҳибилм намудани кӯдакону наврасон садоқатмандона кору фаъолият намоянд. 13 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурияи тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурияи тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ бинои нави маъмурии нозироти андоз дар ноҳияи синои шаҳри душанберо мавриди истифода қарор доданд. масоати умумии иншоот 301 заминро ташкил намуда корҳои сохтмонӣ дар он соли 2021 оғоз гардида буд. 13 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ бинои нави маъмурии нозироти андоз дар ноҳияи синои шаҳри душанберо мавриди истифода қарор доданд. иншооти навбунёд аз таххона ва 5 ошёна иборат буда, дар ошёнаи якум толори хизматрасонӣ ба шаҳрвандон, андозсупорандагон ва маҷлисгоҳ барои 120 ҷои нишаст ҷойгир мебошад. ҳамчунин дар ошёнаҳои болоӣ 2 маҷлисгоҳи дигар барои 100 нафар бойгонӣ ва дигар ҳуҷраҳои хизматрасонӣ сохта шудааст. шароитое ки дар бинои нозироти андоз дар ноҳияи сино имрӯз муҳайё карда шудааст барои саривақт ва сифатнок пешниҳод намудани хизматрасонии давлатӣ ба шаҳрвандон ва андозсупорандагон мусоидат менамояд. бинои нозироти андоз дар ноҳияи сино дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд гардида, дар он барои 110 нафар кормандони соҳа, шахсони воқеӣ, ҳуқуқӣ, соҳибкорони инфиродӣ ва андозсупорандагон шароити хуби кору хизматрасонӣ фароҳам оварда шудааст. масоати умумии иншоот 0 аз 100 3701 заминро ташкил намуда, корҳои сохтмонӣ дар он соли 2021 оғоз гардида буд. фармоишгари иншоот кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва паймонкор ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мегатехника иншоот мебошад. дар муддати 2 сол сохтмон ба итмом расонида шуд. дар сохтмони бинои мазкур аслан масолиҳи материалҳои сохтмонии маҳаллӣ истифода шудааст. дар бинои тозабунёд 40 ҳуҷраи корӣ мавҷуд мебошад ки ҳар яки он бо мизу курсӣ ва таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз карда шудааст. насби дастгоҳу таҷҳизот ва барномаҳои муосири соҳавӣ имконият медиҳад ки шаффофияти фаъолияти нозироти андоз дар муносибат бо андозсупорандагон таъмин карда шуда, бидуни омили инсонӣ ва бо сарфаи вақт пешниҳоду гирифтани маълумот оид ба фаъолияти молиявию уҳдадориҳои андозсупорӣ анҷом дода шавад. ҳамзамон соҳибкорон имконият пайдо намуданд ки бо истифода аз шабакаи интернет эъломияҳои худро ба тариқи электронӣ пешниҳод намоянд, санадҳои муқоисавӣ тартиб диҳанд, ҳисобварақаи худро аз назар гузаронанд, бо санадҳои меъёрии ҳуқуқии қонунгузории андоз ки дар сомонаи кумитаи андоз ҷойгир шудаанд шинос шаванд. боиси хушнудии ҳар яки мо кормандони мақомоти андоз аст ки имрӯз дар ноҳияи синои шаҳри душанбе бинои наву замонавӣ нозироти андози ноҳияи сино ба истифода дода шуд. шароитҳои наву замонавие ки дар ин бино фароҳам оварда шудааст ба рушди маъмурикунонии андоз замина фароҳам оварда ба мо имконият медиҳад ки хизматрасониро ба андозсупорандагон боз ҳам дар сатҳи хубтару баландтар ба роҳ монем. бинои нави маъмурии нозироти андоз дар ноҳияи синои шаҳри душанбе бо тарҳу услуби хоси меъморӣ бунёд карда шуда, ҳамзамон саҳни он бо гулу бута ва ниҳолҳои ороишиву сояафкан ободу зебо гардонида шудааст. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити фароҳам гардида дар ин бино ба роҳбарият ва кормандон ҷиҳати боз ҳам беҳтару хубтар ба роҳ мондани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба андозсупорандагон дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. терминали хизматрасонӣ ба андозсупорандагон ҷойгир мебошад ки андозсупорандагон метавонанд эъломияҳои худро ва ҳисоботҳои худро ба мақомоти он тариқи электронӣ бо истифода аз терминали мазкур иҷро намоянд.
کارمندان نظارت انداز در ناحیه سینا با پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت توجه و دستگیری‌های همیشگیشان نسبت به کارمندان مقامات انداز اظهار سپاس و منتداری کرده بنای نوبنیاد را در عرفه جشن بین‌المللی نوروز تحفه ارزشمندی حکومت جمهوری تاجیکستان ارزیابی نمودند. با مقصد عملی سازی تدبیرهای وابسته به بیسوله آموزش و رشد فنهای طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف، رشد تفکر تکنیکی، ترغیب جهانبینی علمی، دسترسی پیدا کردن به تکنیک و تکنولوژی، توسعه اختراع‌کاری و نوآوری، پیوستن علم با استحصالات، جلب خوانندگان مؤسسات تحصیلاتی میانه عمومی با آموزش عمیق فنهای ریاضی دقیق و طبیعی، دریافت و معرفی استعدادهای نو در این سمت‌ها و در این زمینه مساعدت نمودن در کسب انتخاب‌کنی نورسان از روی اختصاص و کسب‌پایی به فنهای مذکور علاقمند. قرار رئیس شهر دوشنبه درباره تشکیل و برگزاری آزمون شهری تاج سر جمله هنرهاست علم به توصیب رسیده است. در اساس این قرار در سال 2023 بین خوانندگان مؤسسات تحصیلاتی میانه عمومی شهر دوشنبه آزمون شهری تاج سر جمله هنرهاست علم تشکیل و برگزار کرده می شود. نظامنامه هیئت کمیسیه و خرجنامه آزمون شهری تاج سر جمله هنرهاست علم تصدیق گردیده است. معاونان رئیس شهر دوشنبه، سرپرستی ساحه، رئیسان ناحیه‌های شهر دوشنبه، شعبه رشد اجتماعی و رابطه با جامعه دستگاه رئیس شهر دوشنبه و سیاست معارف شهر دوشنبه برای در سطح بلند تشکیل برگزار نمودن آزمون شهری تاج سر جمله هنرهاست علم موظف شدند که تدبیرهای عملی اندیشند. سیاست مالیه شهر دوشنبه وظیفه‌دار شده است که از حساب مبلغ‌های فاند ذخیروی رئیس شهر دوشنبه جهت تشکیل و برگزاری آزمون شهری تاج سر جمله هنرهاست علم مبلغ 417,010 سومانی را به صورت حساب سیاست معارف شهر دوشنبه جدا نماید. جهت تطبیق بند 13 نقشه کاری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه برای سال 2023 که با قرار رئیس شهر دوشنبه از 3 دکمبر سال 2022 تصدیق گردیده است، قرار رئیس شهر دوشنبه درباره برگزار نمودن 3 فستیوال دوستی جوانان تحت عنوان جوانان پیروان پیشوای ملت و میراثدار عنعنه‌های نوروزی در شهر دوشنبه به امضا رسید. با مقصد بلند برداشتن حس خودشناسی و خودآگاهی، تحکیم متحدی، دوستی و یگانگی در بین جوانان، چنین تبادل معلومات، تجربه آموزی و شناسایی از جایهای فرهنگی و فراغتی پایتخت روزهای 14-17 مارس سال 2023 در شهر دوشنبه 3 فستیوال دوستی جوانان تحت عنوان جوانان پیروان پیشوای ملت و میراثدار عنعنه‌های نوروزی در شهر دوشنبه برگزار می‌گردد. در اساس این قرار نقشه چاره‌بندی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه عاید به آمادگی و برگزاری فستیوال و هیئت کمیته تدارکات تصدیق گردیده است. معاون یکم معاونان رئیس شهر، راهبر دستگاه رئیس شهر دوشنبه، راهبران واحدهای ساختاری دستگاه و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه وظیفه‌دار شدند که در همکاری با کمیته تدارکات یکجا با ساختارهای دخلدار برای در سطح بلند تشکیلی و غایوی برگزار نمودن فستیوال در شهر دوشنبه تدبیرهای عملی اندیشند. چون عنعنه همساله جامعه ژورنالیستی تاجیک ایده کسبی خود را 11 مارت که به روز نشر اولین شماره روزنامه تاجیکی بخوروی شریف رسم می‌آید تجلیل می‌نماید. با افتخار این صنایع تاریخی با تشبث شعبه مطبوعات دوره کتابخانه ملی میزی مدور تحت عنوان مطبوعات ملی ترغیبگری ارزش‌های استقلالیت دولتی دایر گردید. گزارش در این باره. در همایش به مناسبت روز مطبوعات تاجیک نخست دیرکتور کتابخانه ملی سخنرانی نموده دایر به اهمیت این صنعت اندیشه‌رانی کرد. در همایش همزمان رئیس اتفاق ژورنالیستان، محققان ساحه و روزنامه‌نگاران در موضوعهای نقش مطبوعات محلی در فضای اطلاعاتی، نقش مطبوعات در تحکیم استقلالات دولتی، مطبوعات و واسطه‌های دیگر اخباری عامه در شرایط تکنولوژی‌های رقمی و اینترنت، مرحله‌ها و مخصوصیت‌های رشد مطبوعات دوری زمان استقلال، مطبوعات ملی، پشتیبانی منفعت‌های ملی، مجله علم و حیات ترغیبگری آرمان‌های علمی و ملی، معروضه و دایر به پهلوهای گوناگون مطبوعات دوری اندیشه‌رانی نمودند. از آن که امروز روز 13 مارت حتی عید مطبوعات جشن گرفته می شود، دلیل بر آن می کند که توجه جامعه شهروندی و هم خود دولت و حکومت کشور و مسئله واسطه‌های اخبار عامه، آزادی بیان، فعالیت روزنامه‌نگاران بیشتر گردیده است که این باعث خرسندی است.
агар ба таърихи матбуот нигарем мебинем ки барои таъсис ва ҷолибу пурмуҳтаво рӯи чоп омадани аввалин рӯзномаву маҷаллаҳо равшанфикрони миллат ба мисли устодон Садиддин Айниву Абулқосим Лоҳутӣ ва дигарон заҳмати зиёд кашиданд. дар саҳифаҳои нахустин нашрияҳои миллат Бухорои Шариф, Овози Тоҷик, Шӯълаи Инқилоб, Самарқанд, Оина ва ғайра зиндагиномаи халқи тоҷик инъикос ёфтааст. зикр шуд дар идомаи чорабинӣ. воқеан ҳам матбуот дар шумори воситаҳои дигари ахбори омма имрӯз ҳам дар ҳаёти ҷомеа як нақши хеле муҳим мебозад, зеро он аз воситаҳои муҳимтарин ва муътамадтарини пахши иттилоъ чун ҳамешагӣ боқӣ мемонад. земни баромадҳо иттилоъ дода шуд ки имрӯз дар майдони матбуоти кишвар беш аз 600 рӯзномаи маҷаллаи давлатӣ аз ҷумла нашрияҳои расмӣ, хусуси ҷамъияти соҳавӣ ба нашр расида бо инъикоси мавзӯъҳои гуногун дар огаҳию камолоти маънавии мардум ва пешрафти хоҷагии халқи мамлакат саҳми босазо мегузоранд. дар охири чорабинӣ ба намояндагони васоити ахбори омма аз ҷумла шабакаҳои телевизионӣ барои ҳамкории судманд бо Китобхонаи миллӣ ва тарғибу дастоварду фаъолияти китобхона сипоснома тақдим карда шуд. 13 март дар шаҳри Душанбе форуми миллии ҷавонон таҳти унвони ҷавонони комёб ва ташкилотҳои ҷомеаи шаҳрвандии устувор калиди рушди пойдор ва муваффақ баргузор гашт. шарҳи бештари ин мавзӯъ дар сӯжаи навбатии барнома. дар кори форуми мазкур нахуст муовини якуми раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баромад намуда зикр карданд ки дар заминаи сиёсати оқилонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон муносибатҳои дӯстонаи Тоҷикистон дар даврони соҳиби истиқлолии кишвар бо 173 кишвари олам бо зиёда аз 50 ташкилоти бонуфузи байналмилалӣ аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид муносибатҳои хуби ҳамкорӣ ба роҳ монда шудааст. имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон бо созмонҳои байналмилалӣ дар самтҳои мухталиф аз ҷумла таъмини сулҳу субот, дарёфти роҳу усули механизмҳои муосири мубориза бо таҳдиду чолишҳои ҷаҳони муосир, ҳифзи муҳити зист, самаранок истифода намудани обҳои нӯшокӣ ва мустақилияти иқтисодии ҷавонон ҳамкории устуворро ба роҳ мондааст. имрӯзҳо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш барои боз ҳам хубу беҳтар намудани шароити ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо шарикони рушд бо намояндагони ташкилотҳои байналмилалӣ корҳои назаррасиро ба анҷом расонида истодааст ки татбиқи лоиҳаи Проюз дар 8 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ шаҳодат аз ин аст. дар натиҷаи форум мо ба як фикри хубе мебиёем ки дар натиҷа боз ҳам барои ба фоидаи ҷавонон аст ва боз ҳам барои ноил гаштан ба ҳадафҳое ки дар стратегияи сиёсати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ҳадаф мондааст, мо боз ҳам шароит фаро меорем ки ин ҳадафҳоро мо ноил гардем. қайд гардид ки ҳамкории кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо намояндагии ташкилоти гуногуни дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияткунанда аз ҷумла лоиҳаи ташкилотҳои устувори ҷомеаи шаҳрвандӣ ва шарикии бисёрҷониба баҳри ҷавонони фаъол ва комёби Тоҷикистон ҳамкорӣ хуб дорад. дар фарҷом гуфта шуд ки кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади рушди ҷавонон баланд бардоштани малакаи онҳо дар замони муосир ва эмин нигоҳ доштани онҳо аз ҳама гуна хатару таҳдидҳо омадааст вазифаву мақсадҳои худро дар якҷоягӣ бо созмонҳои байналмилалӣ амалӣ намояд. бо мақсади ҷалби хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва литсею гимназияҳо барои интихоби касб ва ихтисосҳои замонавӣ дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ рӯзи дарҳои кушод баргузор гардид. хатмкунандагон тавонистанд бо шароити таълиму тарбия, синфхонаҳо, марказҳои компютерию забономӯзӣ, китобхонаи электронӣ ва инчунин бо дастоварду комёбиҳои устодону донишҷӯёни донишгоҳ аз наздик шинос гарданд. донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ҳамчун нахустин мактаби олии касбии кишвар дар омода намудани кадрҳои илмии омӯзгорӣ нақши муассир дошта истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушду такомули донишгоҳ шароити басо мусоид фароҳам овард ва онро ба самти тозаву пурсамарворӣ сохт.
хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва литсеи гимназияҳои ҳудуди пойтахт дар ин рӯз аз фаъолият ва шароити донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ шинос гардиданд. Дар донишгоҳ аз рӯи 78 ихтисос мутахассис омода карда мешаванд. донишгоҳ дорои 14 факултет ва 63 кафедраҳои тахассусию умуми донишгоҳӣ мебошад, ки аз нигоҳи иқтидори илми омӯзгорӣ таъмин буда, дар маҷмӯъ 781 нафар омӯзгорон кору фаъолият мекунанд, ки аз онҳо зиёда аз 300 нафар омӯзгорони соҳибунвон, аз ҷумла докторони илм, профессорон ва номзадони илм, доцентон ва донишҷӯён дарс мегӯянд. ташкили рӯзи дарҳои кушод ба довталабон имкон фароҳам меорад, ки онҳо бо шароити таълимӣ, базаи моддию техникӣ ва ҳайати кадрии донишгоҳ аз наздик ошноӣ пайдо намоянд. бояд қайд намуд, ки интихоби ихтисосҳои донишгоҳ, ки равияҳои омӯзгорӣ мебошад, ба довталабон имкон фароҳам меорад, ки онҳо бо интихоб намудани ихтисосҳои худ оянда дар донишгоҳ таҳсилашонро идома диҳанд. дар донишгоҳ шуъбаи таҳсилоти фосилавӣ амал мекунад, ки дар он наздики 12 000 донишҷӯён аз рӯи 26 ихтисос таълим мегиранд. дар шуъбаи мазкур дарсҳо дар шакли онлайнӣ, офлайнӣ ва ҳузурӣ ба роҳ монда шудааст. дар назди факултетҳои донишгоҳ 203 синфхонаи таълимӣ, 16 синфхонаи компютерӣ, 6 адад синфхонаҳои муҷаҳҳази лингафонӣ, 25 озмоишгоҳҳои таълимӣ, 6 озмоишгоҳи илмӣ тадқиқотӣ амал менамоянд ва барои омода намудани мутахассисони мутобиқ ба талаботи бозори меҳнат шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. донишгоҳ бо беш аз 90 муассисаҳои таҳсилоти олии хориҷи кишвар ҳамкориҳои судмандро дар самти мубодилаи донишҷӯён ба роҳ мондааст. ҷиҳати табодули таҷрибаи ҳамдигарӣ дар асоси нақшаи чорабиниҳои шуъбаи маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ чанд муддат инҷониб дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди ноҳия машварат доир гардида истодааст, ки дар кори он директорони мактабҳо ширкат менамоянд. дар машварати навбатӣ масъалаи омӯзиши забон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. мувофиқ ба нишондоди фармоиши сардори сарриёсати маорифи шаҳри Душанбе дар ноҳияҳои шаҳр, машварати омӯзишӣ барои директорон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ идома дорад. ин навбат машварати директорон дар мавзӯи омӯзиши тағйирот дар қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ва аломатҳои китобати забони тоҷикӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 ноҳияи Исмоили Сомонӣ баргузор шуд. директорони мактабҳо дар ҷараёни машғулиятҳои омӯзишии ин муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ширкат намуданд. дар машварати навбатии омӯзишӣ мавзӯъҳои муҳим атрофи қоидаҳои имлои забон мавриди баррасии ҳамаҷониба қарор гирифт. гуфта шуд, ки донистани қоидаҳои имлои забон барои омӯзгорон ҳатмӣ буда, новобаста ба фанни дарсӣ онро бояд омӯзгорон дар фаъолияти худ истифода намоянд. дар оянда низ чунин тадбирҳои омӯзишиву дастурдиҳӣ дар таълимгоҳҳои ҳудуди шаҳр гузаронида мешавад. тамошобинони азиз, ин буд он ҳама хабарҳое ки то ин лаҳза ба дасти мо расиданд ва мо онро манзури шумо намудем. хайр, саломату сарбаланд бошед.